салом ба ҳама. Трансфери футболӣ дар Аврупо ба охир расидааст ва дастҳо кӯшиш доранд ки дар лаҳзаҳои охирин беҳтарин бозингаронро гиранд. Бисёр гузаришҳои ҷолиб ба дастҳои калон сурат гирифтанд. Имрӯз мо дар бораи онҳо суҳбат мекунем. Кадом бозингарон воқеан дастаи худро пурқувват мекунанд, кадоме ногаҳон дар дастаи нав пайдо шуд ва кадоме метавонад ноком шавад. Ҳама инро муҳокима мекунем ва ба онҳо баҳои ҳақиқӣ медиҳем. Аммо ин ҳама нест. Ғайр аз трансферҳо дирӯз чанд бозии хеле муҳим баргузор шуд ва мо онҳоро низ таҳлил мекунем. Кадом дастҳо тавонистанд моро ба ҳайрат оранд, кадомҳо боз ноумед карданд. Пас аз ин бозиҳо вазъияти ҷадвали чемпионатҳо чӣ гуна шуд? Ҳама инро дар барнома таҳлил мекунем. Агар шумо хоҳед ки на танҳо аз футбол бохабар бошед, балки бозиҳои беҳтаринро бо сифати баланд бевосита дар телеграм тамошо кунед, пас ба канали ман ҳамроҳ шавед. Ман дар он ҷо пахши мустақими бозиҳои муҳимро мегузаронам, албатта ки бо сифати баланд. Ва муҳимтар аз ҳама, дар он ҷо як ҷамъияти беҳтарини мухлисони футбол аст. Шумо метавонед бо дигарон муҳокима кунед, дар бораи трансферҳо баҳс намоед, ҳиссиёт ва фикрҳои худро дар бораи бозиҳо нақл кунед ва аз фазои футболи ҳақиқӣ лаззат баред. Ҳамроҳ шавед то ки ҳамеша дар бораи муҳимтарин хабарҳои футболӣ огаҳ бошед. Ссилкаи телеграм канал дар комментарияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. Челси билохира як ғалабаи муҳим ба даст овард. Дастаи Энцо Мареска Вестхэмро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард. Бозӣ барои Челси хуб оғоз нашуд. Дар дақиқаи 42 Джерард Бойн аз хатои Колуил истифода бурда гол зад, вале дар қисми дуюм Челси фаъол шуд. Дар дақиқаи 64 Педро Нето ҳисобро баробар кард ва пас аз 10 дақиқа дар дақиқаи 74 Арон Ван-Бисака ба дарвозаи худ гол зад ва ин ба Челси 3 имтиёз овард. Ин пирӯзӣ ба Челси кӯмак кард ки ба ҷои 4 барояд ва Манчестер Ситиро аз он ҷо поён барад. Ҳоло онҳо 43 имтиёз доранд. То Ливерпул 13 хол, то Арсенал 7 ва то Ноттингем Форест 4 хол фарқ аст. Аммо ҳанӯз наметавон гуфт ки Челси аз буҳрон баромадааст. Бозии онҳо ҳанӯзам проблемаҳоро нишон медиҳад. Ба Челси ҳам бояд як рӯз бахт механдид. Имрӯз хандид ва ин хуб аст, лекин як чиз асабонӣ мекунад. Нукунку комилан бад боз мекунад. Чунин ҳис мешавад ки худаш намедонад чаро дар майдон аст ва танҳо мехоҳад ин ҳама зудтар тамом шавад. Вале ин баҳона нест. Ӯ пул мегирад, дар даста аст, аммо на танҳо бозӣ намекунад, ҳатто давидан ҳам намехоҳад. Вернер ки аз болояш ҳама механдиданд, ҳадди аққал талош мекард, худро нишон медод. Ин ба назар чунин мерасад ки Нукункуро ҳеҷ чиз ғам намедиҳад. Росташро гӯям ман умед надоштам ки Челси ғолиб мешавад. То дақиқаи 60 бозӣ умуман нағз намерафт. Вале пас аз ивазкуниҳои барвақт ва беҳтар шудани рӯияи даста ҳамаи чиз дигар шуд. Ногаҳон бозингарон рӯҳбаланд шуданд ва бо ҳавас бозӣ карданд. Аҷиб, вале кор кард. Вале ин гуна ғалабаҳо тасодуфӣ ҳастанд. Бо чунин бозӣ Челси наметавонад ҳамеша ғалаба кунад. Албатта 3 имтиёз муҳим аст, хусусан вақте ки рақибони асосӣ бозии худро бой доданд. Вале агар даста ҳамин тавр идома диҳад, ояндаи хуб надоранд. Ин боз нишон дод ки дар футбол танҳо тактика муҳим нест, балки рӯҳия ва боварӣ низ нақши калон дорад. Бубинед вақте ки Челси ба пеш баромад, Палмер якбора беҳтар бозӣ кард. Ҳамаи даста бедор шуд. Мареска дар вақти танаффус ба бозингарон чӣ мегӯяд? Чӣ қадар ки дар қисми аввал хеле бад бозӣ мекунанд, баъд аз танаффус ногаҳон зинда мешаванд. Ҳамин чиз дар бозӣ бо Вулверхэмптон ҳам буд. Ба ҳар ҳол имрӯз Челси чизи махсус нишон надод. ҳанӯз баромадан аз буҳрон нест, вале як чиз аниқ шуд. Агар бозӣ нагузарад, танҳо 4 бозингари тоза барвақт ба майдон баровардан лозим, шояд чизе тағйир ёбад. Криштиану Роналду бозам нишон дод ки ҳанӯз дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. Ӯ 2 гол зад ва Ал-Наср бо ҳисоби 4-0 Ал-Васлро мағлуб кард. Ин бозӣ на танҳо бо голҳои Роналду ҷолиб шуд, балки бо тарзи нави ҷашн гирифтани гол низ. Пас аз голи дуюм ӯ дасташро бардошта мисли ҳавопаймо ҳаракат кард. Сипас ишора кард ки гӯё он суқут мекунад. Ин ҳаракати ӯ дар интернет бисёр муҳокима шуд. Дар ин бозӣ ҳамлагари нави даста Ҷон Дуран аз Колумбия нахустин бор дар ҳайати Ал-Наср вориди майдон шуд. Ӯ ҳамроҳи Роналду дар ҳамла бозӣ кард, вале то ҳол худро нишон дода натавонист. Аммо ин танҳо оғози кораш аст. Бо ин 2 гол Роналду аллакай 6 гол дар Лигаи Чемпионои Осиё задааст ва дар рӯйхати беҳтарин голзанҳо дар ҷои дуюм қарор дорад. Бозии навбатии Ал-Наср рӯзи ҷумъа бар зидди Ал-Файҳа баргузор мешавад.
роналду дар синни 40 солагӣ ҳам ҳанӯз ҳамаи чизро ҳал мекунад. 2 гол ва боз як намоиши ҷолиб барои мухлисон. Ҳам футболист аст, ҳам шоумейкер. ҳаракати нави ҷашни голаш аҷиб буд. дасташро чун ҳавопаймо ҳаракат дод, баъд нишон дод ки гӯё суқут мекунад. Намедонам ин ишораи махсус буд ё танҳо як шӯхии навбатии Криштиано. дар ин бозӣ бозингари нав ҳам пайдо шуд. Ҷон Дуран аз астон вилла омад. паҳлӯи роналду бозӣ кард, аммо ҳанӯз ба сатҳи лозима нарасидааст. вале аввалин бозӣ буд, вақт лозим аст. роналду бошад бар рақобат барои беҳтарин голзани лигаи чемпионои осиё дохил шудааст. дар ҷои дуюм аст, вале бо ин суръат мумкин аст ки бозам пешсаф шавад. манчестер сити боз як бозингари хубро ба дастааш овард. ин дафъа онҳо ба ҷои родри як нимҳимоятгари нав гирифтанд. нико гонсалес аз порту бо маблағи 60 миллион евро ба сити гузашт. родри барои сити бозингари хеле муҳим аст, вале имсол аз сабаби ҷароҳат чанд бозиро аз даст дод. хушбахтона ӯ аллакай шифо ёфта истодааст ва ба зудӣ метавонад дар бозиҳои муҳими лигаи чемпионҳо иштирок кунад. аммо ҳоло ба ӯ як рақиб пайдо шуд. нико ки дар академияи барселона калон шудааст ва 23 сола аст. худи нико ҳам ин гузаришро қадами муҳим мешуморад. ӯ мегӯяд ки ҳамеша мехост дар англия бозӣ кунад ва кори пеп гвардиоларо хеле қадр мекунад. роҳбари варзишии сити чики бигристайн низ мегӯяд ки нико бозингари боистеъдод ва хеле боақл аст. ин боз як далел аст ки сити дар бозори трансферҳо хеле ором ва боҳушона кор мекунад. ҳарчанд мушкилиҳои молиявӣ доранд, онҳо бозингарони хубро ба дастаашон меоранд. аз ин трансфер на танҳо сити, балки барселона ҳам фоида дид, зеро дар шартномаи нико банде буд ки ҳангоми фурӯхтани ӯ қисми пулро ба барса медиҳанд. ин барои каталониё як бурди ногаҳонӣ шуд. ба ман писанд аст ки сити чӣ гуна бозингаронро мехарад. ҳамаи чизро ором, бе шуру ғавғо анҷом медиҳад. нигоҳ мекунанд ки ба онҳо кӣ лозим аст, мехаранд ва тамом. албатта нико ҳоло ба сатҳи родри нарасидааст, вале бозингари ҷолиб аст. дриблингаш хуб, пасҳояш дақиқ, аз ҷиҳати ҷисмониям омода. муҳимаш ки фикр карда бозӣ мекунад. барои футболбозони ҷавон ин хислат хеле муҳим аст. ҳоло дар бозор чунин истеъдодҳо зиёд ҳастанд ки дастаҳои боақл ҳамеша роҳи беҳтарро меёбанд. нико шояд сершӯҳрат набуд, вале барои сити интихоби дуруст аст. ва боз як чизи ҷолиб, барса низ аз ин трансфер фоида гирифт. тақрибан нисфи пулро онҳо гирифтанд. ин як гӯшаи шартнома буд ки дар аввал шояд касе ба он аҳамият надод, вале акнун ба фоидаи клуб омад. жоао феликс боз дастаи худро иваз мекунад. акнун эҳтимол ӯ ба италия меравад ва кӯшиш мекунад ки карьераи худро дар милан дубора оғоз кунад. гуфта мешавад ки челси ва милан барои иҷора додани ӯ то охири мавсими 2024-25 ба созиш расиданд. феликс тобистони гузашта ба челси гузашт, вале дар ҳайати асосӣ қариб бозӣ накард. дар тамоми мавсим танҳо 3 бор ба майдон баромад. ҳоло челси ӯро бо маблағи 2 миллион евро ба иҷора медиҳад ки 10% нархи аввалияшон аст. муҳим он аст ки милан ҳуқуқи харидани ӯро надорад ва эҳтимол тобистон боз ба дастаи пешинаш бармегардад. чаро милан ба чунин шартҳо розӣ шудааст? оё метавонад аз феликс дар италия натиҷаи хуб интизор шуд? ва муҳимтар аз ҳама, оё роҳбарияти клуб бовар дорад ки бо ин харид метавонанд ба лигаи чемпионҳо роҳ ёбанд? феликс бозингарест ки ҳама вақт саволҳо ба миён меорад. чаро ӯро мехаранд? дар ҳар дастае ки буд хуб бозӣ карда натавонист. дар атлетико ба услуби даста наандохт. дар челси худро нишон дода натавонист. акнун дар милан ин чӣ маъно дорад? дар асл ӯ чӣ кор кардааст ки то ҳол дастаҳои калон ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд? танҳо як бозии хуб дар бенфика дар лигаи аврупо. тамом. атлетико барои ӯ 127 миллион евро пардохт кард, вале чӣ ба даст овард? шояд дар бенфика то ҳол ин маблағро ҷашн мегиранд. ва ҳоло милан, агар ин харид ба хотири иваз кардани леао бошад, шояд фаҳмидан мумкин аст, вале леао дар даста мемонад. ин маънои онро дорад ки милан ду бозингаре дорад ки бо тӯб хуб бозӣ мекунад, вале бе он қариб коре намекунанд. ин мисли он аст ки ду ронандаро дар як мошин шинонанд, вале ягонтаи онҳо намехоҳад рулро гардонад. агенте ки феликсро роҳбарӣ мекунад ҳақ дорад ҷоизаи беҳтарин менеҷерро гирад. ӯ чӣ хел ҳамеша ӯро дар дастаҳои калон ҷойгир мекунад. феликс дар ягон клуб пурра бозӣ накард, вале ӯро ё бо нархи баланд мехаранд, ё бо шартҳои аҷиб ба иҷора мегиранд. ин як истеъдоди ҳақиқист. чизи хандаовар ин аст ки милан на танҳо пули иҷораро медиҳад, балки маоши ӯро низ пурра пардохт мекунад. яъне онҳо 10 миллион евро медиҳанд барои бозингаре ки ҳатто ба онҳо тааллуқ надорад. дар ҳамин вақт бозингарони хуби худро мисли бинасер ва кулулу ба иҷора медиҳанд бе ягон ҳуқуқи харидан. ин чӣ гуна стратегия аст? чунин ҳис мешавад ки милан ҳамон бозингарони собиқро ҷамъ мекунад
ки дигар клубҳо аз онҳо ноумед шудаанд. Онҳое ки замоне умедворкунанда буданд, вале имрӯз сатҳи пешниҳашонро намоиш дода наметавонанд. Шояд онҳо мехоҳанд мӯъҷиза рӯй диҳад, вале ҳоло ин бештар ба бозии таваккал монанд аст. Аммо агар ногаҳон натиҷа диҳад, шояд баъд аз 6 моҳ мо мегӯем ки Феликс дар Италия эҳё шуд, вале ҳаминро чанд сол боз интизорем. Хай не? ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.